абзори навбатӣ BYD еду мешавад. И фурӯшӣ неста, аренда бародаро ки дар рӯз 5 та 10 та 20 та мара занг мезанен, аренда суроғ мекунен. Ина мошинча гизалай бадай слишком тозаакай. номерои акара поёни видео да мемонам, зангиш бизанем, биёен ҷошда бардорем, 5000 депозитотона тайёр кунен. мошин дар ширкат дуровардагӣ номерои саус пас ҳамаш документатсияш қоидави мегирӣ, фақат мебурои шартнома мекунӣ, кор мекунӣ. 5000 сомон депозит дора, 200 сомон арендашай дар 24 соат, дар як моҳ 2 таи дига выходной дора. минимум 6 моҳ бояд кор кунӣ. илтимос бародарое ки конкретни арендагирен ҳамаво занг бизанен. мошинчаи мо ба тамоми санъат шай, ами я бародар чиста ами худаш ҳай мекуна, яън аму тоза хишу нигоҳ кайга, просто мебини кайф мекунӣ. Я хелан қабти я исус бозӣ кунай. ту пауза када рафтиси? мошинчаи мо состояниш гизалаи бадай, ами я акад ҳайш мекуна ира, бовар кам яън аму хишу тоза нигоҳ мекунаша ки тамоми ҷошеро би ҷош ягон мор ёфтай чӣ ёфтай пӯстша кандай, полни обшиват кадай, чихол пихол ҷош карбон зури бад гизалаи бад нигоҳ кайга мошинчара. илтимос бародарои амихали конкретни арендагир занг бизанен, бисёр ғам натиҳен. як бор дига хостирасон мекунам, 3 сол бояд стаж дошта бошӣ, 27 сола боло бошӣ, минимум 6 моҳ бояд кор кунӣ. дар як моҳ 2 та выходной дора, арендаш дар 24 соат 200 сомон. ҳами вариантҳо, ҳами условиҳо кадомида ки туғри мегира, устроивад мекуна, фақат ҳамаво занг бизанем, биёен мошинча тайёра бигирем, ҷошта бардорем, як шартнома кунем, бироен айпай сумкоркунӣ шавед. шуморо ҳам хали мошинои аренда фурӯшӣ дошта бошем, ода муроҷиат кунем, мо хали мегирем, сиёмка када мемонем, иншоалло ки байни ягон соатда аренда спорш аренда меспора, мошинфурӯшиш мошинша савдо мекунад. ҳазор раҳмат барои дастгирии хубтон. Яктаи лайка ҳатман бизанед ва бародарои арендакор роӣ кунед.